иҷтимоии табақаҳои камбизоати аҳолӣ ва минбаъд кам кардани фарқият дар сатҳи пардохти музди меҳнати гурӯҳҳои алоҳидаи кормандон мебошад. маҳз барои ҳамин аз 1 январи соли 2001 музди меҳнати ҳадди аққали дар ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар гардида 3 баробар зиёд карда мешавад. ин муқаррарот ба ҳамаи соҳаҳо, ташкилоту корхонаҳо ва идораву муассисаҳо новобаста ба шакли моликияташон дахл дорад ва чунин маъно дорад, ки аз рӯзи нахустини соли нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон нафар корманд набояд камтар аз 3 сомонӣ ё худ 3000 рубл музди меҳнат гирад. дар айни замон вобаста ба 3 баробар афзудани музди меҳнати ҳадди аққал, маош ё худ ставкаҳои тарифии кормандони соҳаи бюджетӣ худ аз худ зиёд намегардад. ба андозаи 40% аз 1 апрели соли 2001 танҳо маош, ставкаҳои тарифии кормандони ташкилоту муассисаҳои соҳаи маориф, фарҳанг, тандурустӣ ва соҳаи таъминоти иҷтимоӣ ки аз бюджети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд, зиёд хоҳад гардид. дар ин маврид дар назар бояд дошт, ки ба андозаи 40% зиёд гардидани маош ё худ ставкаҳои тарифӣ ба кормандони мактабҳои олӣ ва коллеҷҳо, ки ба сохтори мактабҳои олӣ шомиланд, нашриётҳо ва матбуоти даврӣ, қисми тиббию санитарии идораи молиявии хоҷагии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилоту идораҳои марбут ба мақомоти идораи давлатӣ ва сохторҳои қудратӣ дахл надорад. ин маҳдудият ҳамчунин мақомоти идораи давлатӣ, соҳаҳои маориф, фарҳанг, тандурустӣ ва таъминоти иҷтимоиро низ дар бар мегирад. лозим ба зикр аст, ки аз 1 январи соли 2001 нафақае, ки то 1 январи соли 1996 ба шахсони дорои собиқаи кории зарурӣ ҷиҳати гирифтани нафақа мувофиқи собиқаи меҳнатӣ таъин гардида буд, ба андозаи 1 нафақаи ҳадди аққали вобаста ба сину сол зиёд карда мешавад. ҳамин тариқ фармони зикр гардидаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов дар мавриди татбиқи амалии стратегияи ҳукуматии паст кардани сатҳи бенавоӣ дар мамлакат қадами муҳим буда, аз дорои хусусияти баръалои иҷтимоӣ будани сиёсати дохилии сардори давлат дарак медиҳад. В ближайшее время в республиканской прессе будет опубликован промежуточный документ правительства Таджикистана под названием «Стратегия сокращения бедности». Стратегия снижения уровня бедности и достижения экономического роста является приоритетным направлением деятельности правительства страны и находится под личным контролем президента республики Эмомали Рахмонова. В марте текущего года президент республики Эмомали Рахмонов издал специальное распоряжение, согласно которому была создана рабочая группа для разработки промежуточного документа о стратегии сокращения бедности в стране. Упомянутый документ носит концептуальный характер и является предварительным. Он состоит из введения и 8 последующих глав, 2 из которых посвящены основным принципам стратегии сокращения бедности в стране и ключевым мерам политики в ее рамках. С момента подписания общего соглашения об установлении мира и национального согласия в стране в июне 1997 года Таджикистан сделал существенный прогресс по достижению макроэкономической и финансовой стабилизации и осуществил ряд мер по структурным преобразованиям, которые необходимы для эффективного функционирования рыночной экономики. В этих усилиях правительство Таджикистана было поддержано механизмом финансирования сокращения бедности и достижения экономического роста Международного валютного фонда и кредитом Всемирного банка на структурные преобразования. Однако, несмотря на это, Таджикистан пока еще остается страной с низким доходом на душу населения.
Президент Республики Таджикистан Эмомали Рахмонов неоднократно публично отмечал, что главным инструментом повышения уровня жизни населения и сокращения бедности является быстрый экономический рост. Для достижения этих целей правительство республики с 24 марта текущего года приступило к процессу разработки комплексной стратегии сокращения бедности в стране. В подготовленном промежуточном варианте правительственной стратегии сформулированы направления действий по сокращению бедности, которые через процесс участия общественности страны в их обсуждении примут форму окончательного документа о стратегии правительства Республики Таджикистан по сокращению бедности и экономическому росту к середине 2001 года. рӯзҳои наздик дар матбуоти даврӣ ҳуҷҷати фосилавии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони стратегияи паст кардани сатҳи камбизоатӣ дар кишвар чоп мешавад. стратегияи мазкур, ки ҳадафи он паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва рушди иқтисодии мамлакат маҳсуб мешавад, дар марҳилаи кунунӣ самти муҳимтарини фаъолияти ҳукумати Тоҷикистон буда таҳти назорати шахсии президенти кишвар муҳтарам Эмомали Раҳмонов қарор дорад. сардори давлати Тоҷикистон моҳи марти соли 2000 амри махсус дода буд, ки тибқи он барои таҳияи ҳуҷҷати фосилавии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи паст кардани сатҳи камбизоатӣ дар кишвар гурӯҳи корӣ таъсис ёфт. ҳуҷҷати мазкур хусусияти назариявӣ дошта пешнавис мебошад ва аз 8 бобу муқаддима иборат аст. ду боби ҳуҷҷат ба принсипҳои стратегияи номбурда ва тадбирҳои асосии сиёсат дар чаҳорчӯбаи он бахшида шуданд. аз санаи имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар моҳи июни соли 1997 то имрӯз Тоҷикистон ҷиҳати эътидоли вазъи макроиқтисодӣ ва молиявии кишвар пешрафти назаррас кард ва дар бобати бозсозии сохтории хоҷагии халқ силсилаи тадбирҳоеро амалӣ сохт, ки барои фаъолияти самарабахши иқтисоди бозаргонӣ комилан зарур мебошанд. сандуқи байналмилалии асъор ва бонки ҷаҳонӣ ҷидду ҷаҳди ҳукумати Тоҷикистонро дар мавриди паст кардани сатҳи камбизоатӣ, рушди иқтисод ва бозсозии сохтории он аз тариқи маблағгузорӣ ва додани қарзи имтиёзнок дастгирӣ намуданд. бо вуҷуди ҳамаи ин Тоҷикистон имрӯз ба рӯйхати кишварҳои мансуб дониста шуд, ки пурра аз